дуруд ба шумо дӯстони азизу арҷуманду қадрдонам. худо нигаҳбони шумо. ҳар мусибате болоятон мебиёяд, ӯро аз парвардигор донед ва ҳар мусибате ки меояд донед шояд ба фоидаи мо бошад. баъдан мусибатҳои оилавӣ бисёриҳоро хаста кардааст. лаҳҷавӣ фаҳмонем, баъдан занҳоро мегӯем ки шумо садқаи шавҳар шавед ва ҳастанд баъдан мардҳое ки баръакс гӯем шумо садқаи зан шавед ё ки садқаи шавҳар шавед, яъне ки ҳарду. яъне ки аз оне ки бисёр мактубҳо меояд мешунавӣ, баъданаш ин қадар ҳамсараш яъне ки занаш хуб аст, аммо бар замин мад баррафтор аст, бадгуфтор асту ва золим асту чизи дигар. ва ҳаст баръакс, баъдан мардо ҳалиб мешаванд, баъдан мардо ғамхор мешаванд, ором мешаванд. занҳо аз ин фурсат истифода мебаранд, боз чиҳо намекунанд. як бародар бисёр хост ки ба мо дар тамос бишавад ва гуфтем биё хубтараш суҳбати ошкоро мекунем, озодона суҳбат мекунем ва мардум гӯш мекунад. аз он ҳар фикре ҳаст, мардум фикрашро баён мекунад ва ба аз ин фикр ҳар чӣ ки метавонӣ ба худат истифода барӣ. ин ҷавон розӣ шуд, худ ҳозир занги телефонӣ мекунем, суҳбат мекунем ва мо кӯшиш мекунем ки садои ин ҷавонро тағйир бидием, яъне ки садояшро тағйир бидием. ин тавр хубтар аст. бахши мустақим аст. Ассалому алайкум ака Диловар. Назарат созен акаҷон. ва алайкум ассалом. мешунавем шуморо. Ман ҳами мехостам ки шумо як гапам буд суҳбат кунам мақсад бораи зиндагӣ. бале, смс-и шуморо мо дидем ва ҳатман хостем ки бо шумо дар тамос. сокини шаҳри Душанбе ака. Ман як бачаам, як писарам сағира калон шидагиам ака. ман меҳнати ҳалол кати кор кардам, дирам ба дирам сума ҷамъ кардагиам ака. боз сумам нарасидаги, қарз кардаги мондагиам, зан гирифтагим. соли 2019 буд. ман ба як умеди калон зан гирифтам ки ман пагар фарзанддор мешавам, ин зан мада зани беҳтарин мешавам, мана ҳеҷ вақт танҳо намемонад. то охире ки ҳастем дар ҳамин дунё мо якҷоя зиндагонӣ мекунем, мақсад ҳамин зиндагимон хуб мешавад, тенҷ мешавад, фарзанддор хурсанд зиндагӣ мекунем. аввал боша ака ҳамин ман кор дар ман устои кандакорум ҳастам. мебиём ай кор, мақсад хона дар нестай. хай хони модарам зуқ шидам, хони модарам чаро ту беиҷозат чиба беиҷозати ман ай хона биромадӣ рафтӣ. хай зиқ шидам хона ихелай, мақсад хона маъқул нестай. очама ёд кардам. хай майлаши чӣ нагуфтам. бо рафтак бо ҳамхе давом додан гирифт. рӯзе аз рӯзо гузашт. ман як чӣ хеле шуд ки ман як ҷо меҳмонӣ рафтам, як акам кати меҳмонӣ рафтам. яке дидам ҳамхали дигар бача кати ҳамхали даст ба даст хандида дар кӯча мучак дар раҳда ва ё мара надидан ака, ё мара надидан. не ки ман сабр кардам, худ ман қапидум, ҳечӣ нагуфтам. рӯзе гузашт ки ман дига қапида натонистам. ҳамин гапа гуфтам. не баъди оне ки масалан вош хурдӣ дар кӯча бо марди дигар даст ба даст, масалан даст ба гиребону хай гуфти худат буса мекардан, боз зиндагӣ кардетон ягон рӯз, ягон моҳ? боз зиндагӣ кардам. ман нағз медидам ака. ман нағз медидам, боз зиндагӣ кардам. не ки вай бо наистод, бо биромада рафтаг ака. баъд ҳамин чиз нигоҳ кун. агар ки тасмим гирем шояд айби худат набошад, аз он сабабе ки ҳеҷ чиз нагуфтӣ, ӯ баъд дигар боло гирифт. як чиз аст, доимо мегуфтанд рашки зан вайронӣ меорад, аммо рашки мард мегӯн аз ваяш аст. шояд бепарвогӣ карда бошӣ, чунки не ман бепарвогӣ кардагӣ нестам, сустиам кардагӣ нестам. ман ҳамаша ака, ман бачаи мефаҳмидагим, ҳамаша пешакӣ, ҳамаша дидагӣ баромадагӣ мефаҳмам ака. ман хел чизора метавонам. просто мана вай накард, дилаш ба ҷо накард, дилаш ба дигар одам буд ака. ман вая дилам ба ҷо кардам. чӣ ҳамин мақсад чизое ки нағзи дар дилам буд, ман барои вай бӯй кардам ки ман бовар кардам одама, ман бовар кардам, не ки ӯ маро фрев кардак да ака. ман дар ҳамин дарди сахтай ҳамида ман ҳозир чанд сола шудагӣ? наметавонам.
сини соли манака бале бале 31 сола акана 1990 аст мака 31 сола ҳозир аллакай ҷудо шудетон а ма ҳоли то ҳол ма гапе ки мақсад ҷудо шудан гапе ки хеле ма гуфтагӣ несту мака ва баъде ки хонашон рафт зиндагӣ намекунӣ мақсад истихай рафта мақсад ҳарчи да боғона кард ту ма да киртаи хушрӯ намехарӣ ту мана хони очаам намебарӣ мақсад ма очама ёд мекунам хай занак тоқат ки ма ақафои зиндагиам кор даём ҳами бекор шудам як моҳ якним моҳ ду моҳ тоқат ки ман мебурда мемонам хони очада бо гирифта мебиёрам ту зиқ нашав ма ҳаст ма дабари тиям ина очаи ма ҳаста ина хоҳарчам дурош шин ягон кори хона неста ина ма телефон ма занг мезанам тура мепурсам ки зиқ нашав мақсад ҳамаша неки накадака одам бесавод да бесавод рости ман дар ҳайрат ҳастам ки ман мегӯям шояд эҳтимол аст чунки дар ин муддате ки садҳо нома мегирем садҳо муаммо мешунавем акун намедонам шояд хато кунам аммо тасаввуроти ман ҳамин аст ки ҳамин гӯё ки айби ҳамин худат бошад аз он сабабе ки бепарвогӣ ҳам бисёр вай аст агар ки мард бепарво шуд мисол ҳамин зан оро кард кӯча баромад лоақал агар як бор напурсад ки куҷо меравӣ ё мисол ки барои чӣ ё умуман ҳар чӣ ки аст чун гуфтем мард бояд рашк дошта бошад на он рашки бузург аммо рашк дошта бошад бепарвогӣ ки кардӣ шояд аз ин сабаб барои ҳамон зан вақте ки шавҳара бепарво дид вақте бепарво дид дигар майдонашро васеъ мебинад шайтон аз ин фурсат истифода мебарад ака диловар ма мобайни гапатон дамедиро ма бепарво набудам ма як бачаи спортсментум ма ин хеле сигареткаш ягон кори бада нестум ака ма намоз ма мехонам орзуи бисёра ма да як зани хуб дар кор буд ки мана ҳурмат кина ба гапи ма кор кина ака не ки баи ҳама роҳҳоро маҳкам кард намонда ки дилша ҳуй накардаг мана фрев кати ма зиндагӣ кардаги ака фрев кати бад набошад насиҳат мекардам роҳи пурия насиҳат мекардам занак анаи хеле даркор неста зиндагӣ анаи хеле ма ҳар вақте гапҳои даркориам мегуфтам ака шумо мана ихе набинед ихе гап мезанам ку шумо мана дигар хел фикр накунед ма ҳама тарафа мефаҳмам ки чӣ хеле чӣ неста мақсад ма занам насиҳат мекардам мефаҳмондам ки анахел мана гӯш намекард ман кор меомадам бе иҷозат мебуромад мерафт ма асабонӣ мешидам мерафтам хона мехостам ки сабабша фаҳмам ки дар бораи чие мана ҳақорат мекардам мегуфтанд ту ихел мегуфтам дар кор неста ма шувай бе иҷозат мебурам мерам ва ҳақ дорам ки мақсад занахел хай гап занам ки мақсад гапи сахтам боша лоақал хӯрок тайёр мекард корҳои хонаро мекард чалфас буд ака хӯрок тайёр хушш медод мекард хушш намедод мегуфт ки рави хутон ягон чӣ кинен хӯрен чизома соз тоза намешуштаг ака аҳамият намедодаг ака баъд модара нигоҳбин мекард диски клипи музика мемонда гӯш мекардаг музика гӯш мекардаг ман мегуфтам занак бисмилло гӯ зиқ шиди бисмилло гӯ сабру тоқата ҳамаш нағз мешава не гӯш намекард ака кори худшам мекард 20 маротиба зиёд буромадагӣ рафтага марда гуфтага ман бе шумо наметавонам нағз мебинам илтимос мана танҳо намоне ман сабукӣ кардам хато кардам мана бахшед ман ёшум беақлам мана бахшед ман дигар намекунам ман мебахшидам ака меомад бо коршам мекард ман мебахшидам бо мерафт бо анамхе давом дод ахир ман қапидам ака дигар каскатӣ баъд баъди ҳамин қапидан ягон бор нагуфтиш ки занак чаро ҳамин кора кардӣ занак чаро дар болои ман по мондӣ ман гуфтам қоил намеша ака ба кала намегира ту дурӯғ мега ака ту дурӯғ меги ман дурӯғ намегум ҳеҷ ка мана бовар намекуна ака аллоҳ ҳастай фаҳмо ҳозир барои модарам лоақал нигоҳбин намекард хонангиҳоро модара ё ки модарам вообще писанд намекард соз гап намезад модарам кати ман ҳоло мерам дар пеши модарам ку акаи диловар ман сарам хам тарсида гап мезанам ки модарам хафа нашаванд як гапи сухани хуб гап мезанам модар қатъи як ҷо зиндагӣ мекунед а
نه یک حالی من عدل نخدم که دیلوار عدل نکدگی خیلی عالی در ده. خونه امی یک حالی بگیم سه چهار در خونه امی ای موبایل حالی دیوار کدگی کای دیوار کردی تو؟ کای دیوار کردی تو؟ 2017 بود که بعدی تویوتون دیوار کردی تو؟ نه او خیلی شده که او خیلیت نه خوب این طور که باشد بخیر من فکر کردم که بعدی که اومدن کلیم دیوار مادری من میگفت که اکده و مادری من میگفت همه شما خوش بچه جان پرابلم نکه همه شما خوشبخت باشه زندگی باشه منم هم خورسان خوشبختم یه ارزوی هر مادر است بله بله ما یا مادری دارم که دوست میدارم اکه من نمیخوام هیچ کار پرورده کنم نمیخوام در نزد یگام کس مقصد ای باوری برم این هاز یک سیتواتسیا را موندگان من در نزد همه گنده هیچ که من باور میگذاره بعد میفهمم کی ایجاده کی آدمی توری بوده کی آدمی توری نبوده من هیچ که نداشته باشم الله دارم اکا من الله دوست میدارم برای که من در یک بریده نانی کاکا باشه رزق ما داده است من خرسندم اکا زنی خوبم نباشه من الله دارم اکا من در همه چی داده است اکنون چکور کردنی هستی؟ اکنون چکور کردنی هستی؟ اکنون من همین شما در گفتم اکا من بسیار برنامه های شما را تماشا کردم بسیار چیزای شما را گوش کردم ما یک فکر مقصد شما کتی یک بگم اگر ای دستون می آمدگی باشه که یکم آدم خوب خیلی شما میدونین که بسیار یکم آدم خوب یکم دختری نه زندگی میکردگی همین عادی همین آدمی که تلاش کمتر کار میکردگی در فکرش در زندگی باشه یا فرزنددار شویم همین میبود ایلوتش میشید یک شناس میکرده ما از زندگی ما سر میکردم یک یا دیگری هم میدیدیم یا دیگری هم میفهمیدیم انا همی هر تماشابینه که از اگه دختر باشد انا در کامنتر می نویسد با اونجا نظاره کرده وای میکنه حاضر ما علاقه رو قطع میکنیم برادر هر دومون صحبت میکنیم بعدن چیزها رو میفهمونیم هر آنچه عیان است حاجت به بیان نیست خود و نزدیکان خود را احتیاط کنید همسری خوب دارید احتیاطش کنید بهترین نعمت خدا نگهبان شما تا صحبت های آینده و ما باشیم هنوز دنبال فیلم هستیم در رقم دعا کنید زیرا بسیار حتی از نزدیکان میگن که ات نمیتوانی خدا نگهبان شما تا سراغت را نیابم من شبان گاهان نخوابم زنده ای تو از خدا امیدوارم ای خدا مشکل کشایم